ассалому алайкум тамошобинон ва дӯстони азиз. хостам каме тавсияҳо диҳам дар бораи мутобиқсозии кӯдак ва буғчаи кӯдакон. чӣ тавр кунем ки кӯдак ба буғча одат кунад ва бе зиқиву гирьяву нола субҳгоҳон хеста ба буғча равад. якум коре ки мо метавонем кунем ин якчанд моҳ пеш аз кӯдакро ба буғча фиристодан мо бояд ӯро ба сайру гашт барем, яъне ба сайру гашти буғчаҳое ки дар назди хонаҳоямон ҳастанд. ва зарур нест ки маҳз дар буғчае ки мо мехоҳем ӯро фиристем ба он ҷо барем. ин кифоя аст ки ӯ буғчаро тамошо кунад, бозии кӯдаконро бинад. ҳар вақт ки мо ӯро ба тамошои буғча мебарем, ӯ кӯдаконро тамошо карда ҳавасманд мешавад ва талоши ба он ҷо дохил шуданро мекунад. аз ҳама вақти нағз ӯро ба он ҷо бурдан ин бегоҳирӯзӣ мебошад, чунки бегоҳирӯзӣ кӯдаконро аз буғча мегиранд ва дарҳо кушода аст. ӯ баъзур ба дохили он ҷо даромада онҷоро бозии кӯдаконро, шодии кӯдаконро тамошо мекунад. вақте ки ӯро ба буғча медиҳем, мо бояд кам ӯро дар он ҷо нигоҳ дорем, яъне чӣ тавр? саҳаргоҳ мебарем то нисфи рӯз ва хӯроки субҳонаро дар ҳамон ҷо мехӯрад ва бо кӯдакон бозӣ карда то нисфи рӯз меистад ва нисфи рӯзӣ ҳатман рафта ӯро мегирем аз он ҷо. ва як чизи дигар ки ҳеҷ вақт ба кӯдакатон дурӯғ нагӯяд ки ман ҳозир гашта омада туро мегирам аз ин ҷо. ҳатман ба ӯ фаҳмонед ки то меистӣ дар ин ҷо, хӯрокатро мехӯрӣ, бо кӯдакон бозӣ мекунӣ ва нисфи рӯзӣ ман ҳатман туро омада мегирам. ва кӯшиш кунед ки аз вақти ваъдадодагиятон пештар ӯро рафта гиред, чунки ӯ бо тамоми ҳиссиёташ шуморо интизор шуда меистад. як ҳафта ҳамин тавр метавонем кӯдакро ба буғча мутобиқ созем ва дуюм ҳафтааш бошад метавонед кӯдакро дар як ҳафта 2-3 маротиба аз саҳар то бегоҳ монед. чӣ тавре ки мо дар корхонаҳоямон монда мешавем, кӯдакам то мутобиқ шуданаш дар буғчаи кӯдакон ҳамин тавр монда мешавад ва мо ӯро бояд фаҳмем. ва боз як хислати дигаре ҳаст дар бисёри кӯдакон ки онҳо ба истерикаву гирьяву нола ҳамаи талаботи худро қонеъ мегардонанд. кӯдакон бо модари худ сахт пайвастанд ва бо тамоми ҳиссиёт меноланд ки онҳоро ба ин ҷо монда нараванд. аз ин бас хуб аст ки онҳоро падарашон, бародарашон, апаҳояшон ё нафарони дигар ба буғча баранд. боз арзу шикоятҳои кӯдакон дар чӣ? шикоят дар он ки бозичаи маро гирифтанд, хӯрокамро гирифтанд ё муаллимаам ба ман ин бозичаро надод, маро ба он тараф набурд гуфта шикоят мекунанд. аз ин ҷиҳатҳо бисёртар озор мебинанд кӯдаконе ки дар оилаашон якто фарзанд ҳастанд ё ки фарзанди калон ҳастанд. барои он ки ҳама чизе ки мо ба онҳо мехарем танҳо ба онҳо тааллуқ дорад. аз ҳамин сабаб кӯдак фикр мекунад ки ҳар чизе ки аст бояд аз они вай бошад. ин чизро мо метавонем дар дохили оила ислоҳ кунем. масалан, мо метавонем муросо карданро бо падару модар, тақсим кардани чизеро бо падару модар ба онҳо фаҳмонем. ва аз ҳама тавсияи аввалини ман дар он аст ки мо фарзандамонро ба мураббие ки дар он буғча ӯро нигоҳубин мекунад хеле хуб ошно намоем. кӯдак бояд боварӣ ҳосил кунад ки касе калоне ҳаст ки ӯро меҳрубонӣ мекунад ва арзу ниёзи ӯро гӯш мекунад. мо метавонем дар ҳузури фарзандамон берун аз буғча бо мураббӣ суҳбат кунем, бо якдигар табассум кунем ва
хубтараш мешавад ки мураббиро агар ба хонаи худ ба меҳмонӣ таклиф кунем, чунки фарзандамон он инсонро дар наздикии мову шумо дида ба ӯ меҳр бандад ва боварӣ кунад.